Салом бонувони азиз, хуш омадед ба канали ман. Инак ман боз бо шумоам ва имрӯз аз материали помбарх курта медузем. Дарозии материал 3 метр аст, бараш 120. Барои ҳамин пеш аз ҳама қада чен мекунам. Дарозии қада мегирам ва аз зиёдтиш изор мебурорам. Болои материал камакак нигин надора, барои ҳамин ман аз боло ҷои бенигинша монда 70 сантиметр барои эзор ҷудо мекунам. Эзор қати болоӣ мешавад. Аз як бари материал вақте ки ман хел дуқада кардам 6 сантиметр, як бари материал бари курта намешавад, борик мебурояд. Барои ҳамин материала ду тақсими рост мекунем зиёдтиша ва аз мобайн ҷудо мекунем. ҳар хел материала дарондан мумкин нест. Мумкин ки материал агар ришташ бақувват бошад рост медарад, лекин ман буридам. Аз мобайн ду тақсим мекунем ва аз ду бари материал қади куртая мегирем. Аз бараш мондагӣ материал барои остин ва аптачкаҳо истифода мебарем. Материали мо сиёҳӣ ва сафедӣ дорад. Ман агар ихе нигоҳ кунем тарафи сиёҳиш аст ва агар товтем материал сафед метобад. Барои ҳамин мо аз тарафи сиёҳиш духтем. мана бари материала мегирем, қат мекунам ва 65 сантиметр мегирам. барои чӣ зиёдтар мегирем бонувони азиз? Ин материал дар вақти духтан бисёр ғам метиҳад, меҷумад, мерӯшад риштаош. барои ҳамин чӣ қадр зиёдтар гирем ҳам хуб аст. ман 65 сантиметр рози бари куртая мегирам. аз як тарафаш бо аз тарафи дигараш 65 сантиметр мегирем. аз ин бараш мондагӣ эзор намебурояд. барои эзор бориктар аст, лекин барои остин, агар шумо куртаи пешакдор кунед, барои пешак хушрӯ мебурояд. меркагирия сар мекунем. гардан 20, 3 сантиметр поён монда гарданам мезанем чуқурак. чӣ хеле ки дидестен, то ман мекашам ки материал раҳ мегардад, меҷумад. китифа мемонем ва кушодии умумии китифа чен мекунем. баъд аз он аз ҳамин хатти китиф гирифтагӣ ба тарафи поён 18 сантиметр мемонем ва хат мекашем. як хатти рост ин тарафда мекашем ва як хатти рост аз китф то рахи кашидагимона мебием. баъд ҳамин кунҷа кулула мекунем, гирд мезанем. баъд аз ин кушодии қафаси синая мегирем ва анамин рахи кашидагира то поёна як рахи рост қати пайваст мекунем. барое ки курта танг набиёяд, барои материала зиёдтар монед. ман қариб 3,5-4 сантиметрӣ мондам. баъд аз ҷое ки дарзо аст, аз барои материал, аз китфо, тагаш шишта нигиноя ҷамъ мекунем. нигиноя чинда мегирем, барое ки сӯзани мошина вақти духтанда нашиканад. намедонам дигаро чӣ хел нигиноро чинда мегиранд. мумкин ягон намуди нав ози пайдо шуда, ягон техника ва технология тараққӣ карда бошад. ман ҳамин намуд мегирам. баъд аз материале ки аз бари курта мондагӣ буд, остин мегирем. остини калта аст. ман қолаб дорам, қолаби остин дорам. аз рӯи ҳамин қолаб пора мекунам ва равиши материала ҳатман эътибор додан дар кор. хато накунед, барое ки агар аз ҳамин курта, агар куртара шумо остин дароз карданӣ бошед, ба ҳазур мебарояд остин дароздан. аз мо боз зиёдтӣ кард. дута остина рӯпарӯ пора карда наметавонам, барое ки бисёр меҷумад айҷош. барои ҳамин яктагӣ пора мекунам. аввал якташа мебурем, баъд
яктаи дигараша. дар вақти пора кардани остин ҳам расчёт гирем ки материал 2-3 сантиметрӣ бо вақти поракунӣ аснаровка да меравад, вақти духтанда бисёр агар остина 2 бор 3 бор канен дузен, якбора остин майда шуда меравад. барои ҳамин зиёдтӣ гирен. ҳеҷ вақт кори хато намешавад агар зиёдтӣ гирен. заное ки дар хона медузен, барои хутон, барои духтаротон медузен, ҳозир дар бозор, дар корвон, дарвозаи якумда пешакҳои курта ҳар намуд тайёраш ҳастай. шумо метавонед ки вая гирену фақат ки часпонед дар пеши куртатон. барои ҳамин пеш нигиноя мехаридан ҷудо ва ё клей мекардан. мисол ҳозирам мекунану не ки тайёрашам ҳаст. яке аз ҳамин намуд пешакҳо манам харидагиам, баъд нишон медиҳам ва дар пеши курта часпондагиам. баъде ки остиноя буридем, аптачкаи курта, аптачкаи пешу пушти курта тайёр мекунем. аптачкаи пеши куртада флизелина мечаспонем. пушти куртада ман аптачкашда флизелин намекунам, фақат пешашда мечаспонам. баъд матоа 2 тақсим мекунем ва як бор дига утук мекунем. баъд аз ин фақат баъд мерка мегирем. ина барои пуштакаш, аптачкаи пуштакаш, флизелин клей накардам. гардан 20 аст, 10 сантиметр гирифтам. дарозии пешак 17 сантиметр аст. баъд хати рост мекашем. кушодии анамин пеша мо калон мондем, барое ки ҷавонои ҳозира бари даҳани куртаи калта мепӯшанд ва не ки кушод, то китфоя кушод лодочка бурин. барои ҳамин кушодии гирдиша калон гирифтем. баъд аз ин пешаки куртая мемонем. ҳамин аптачкаи тайёр кардагимона як бор болои пешак да мемонему мел қатӣ хат мекашем, барое ки нигиноҳоя айтаги дарз чинда гирем. агар нигиноҳоя вақташда чинда гирен бо хубтар мешавад, барое ки ман чанд бор ҳамхе сӯзани мошинама шикастагиам. ана раха кашидем. аз рӯи ҳамун рах куҷоида ки нигина ҳаст нигиноҳоро канда мегирам. баъд аз ин бо аптачкая гашта мемонему. хоҳен агар даст қатӣ медузен, хоҳен агар сӯзан қатӣ, булавка қатӣ маҳкам мекунем. яхело бо клей мекунанд. ман булавка қатӣ маҳкам кардестам. нағз мебинам булавкаро истифода бурдан хела кори дузандоро осон кардагиай. баъде ки булавка қатӣ маҳкам кардам, мерам мошина мезанам. ҳамин дарзи мошина 0,5 бояд бошад. гирд ба гирд худ шурӯъ карда рахи рост карда мошина мезанем. баъд аз оне ки мошина қатӣ духта, мана аз қафошам бинед, булавкаҳоро мегирем ва мебурем. зиёдтии материала аймобайн мебурем, мегирем. зиёдтии материала ки гирифтем, якбора аптачкарам 5-6 сантиметрӣ мемонему мебурем. ман 5 сантиметрӣ буридам. баъд аз он аз даруни дарзҳо куҷода мумкин ки ягон нигин монда бошад, як бор дига хабар мегирем. нигиноҳои зиёдтиро мечинем, мегирем ва расечка мемонем. ҳамин ҷои гирдӣ, дар ҷое ки набоша ҳамин дарзи гирд, агар расечка монем ку вай дарз хушрӯ мебияд. барои ҳамин чӣ қадр бисёртар расечка монем ҳамқа хубай. кӯшиш кунем ки дарзи мошинагиро набурен. агар як кӯкакша агар бурен, баъд оянда вай оста кушода шуда рафтан мегирад. баъде ки расечка мондем, мегардонем ба тарафи чапаш ва боз агар хоҳем дастӣ медузен. агар ки не, ман ама кори осон наёфтам. булавка қатӣ маҳкам кардам ва аз тарафи қафо
утюги паравои қатӣ утюг мекунем ки ҳами пешак шина хушрӯ. ман пешака ай боло мошина назадам, барое ки ҳози баъде ки курта тайёр шуд, нигиное ки ай бозор харидагиам тайёр, ваяма дар пеши курта ба даст медузам, клей намекунаму медузамша. барои ҳамин пешак маҳкам меша, мустаҳкам меша. бо савол метиҳем ки барои чӣ клей намекунӣ? клей кунӣ осонтар аст. барое ки оянда ман вая метавонам гирам, бояд дар ягон куртаи дигар мисол часпонам. ҳоз ҷавонои ҳозира чӣ хела, ман ҳамин куртаи барои духтарам духтестам, як бор мепӯша, як тӯйда мепӯша, тамом мега, ман намепӯшам дигар. мисол ман дигар курта мехоҳам, ё ки мода нав мебуроя, ҳар рӯз як материал буромада истодааст. барои ҳамин ман медузам. пешака аптачкара ба материал паутинка қатӣ клей мекунем. баъде ки пешак аптачкара дар пешак клей кардам, булавкаҳоро мегирам, як бори дигар аз болош утюг мекунам ки ягон қават, ягон рах намонад, рост бошад, пешак рости хушрӯ бошад. баъд аз ин як бор пешаки тайёри харидагия дар болош монда, нигиноям мебинам кани ман дуруст пешак ма духтам ё не. диден ман гирдии пешакам ба нигиноҳо дуруст туғри омадагиай. баъд аз он остинода мегзарем. остинора қат мекунем ва паутинка мечаспонем. ва пеш аз қат кардан ҳатман авирлок кунен ё ки зигзаг куненша. поёни остина ман зигзаг кардагиам. паутинка қатӣ мечаспонем. ҳамин паутинка бисёр ёрдам мекунад. вақте ки паутинка қатӣ мечаспонӣ, мошинаям зани ай ҷош намеҷима. шумо метавонед ки дастӣ дузенша, метавонед ки мошинагӣ дузенша. пеш аз оне ки паутинкаро часпонен, як бор остинтона утюг кунен, барое ки остин ҳар тараф ёзиданаш мумкин аст. поёни курта разрез дорад. ман разрезошам, поёни курташам паутинка қатӣ клей кардагиам. аввал ҳамаша зигзаг кардам дар зора, баъд паутинка қатӣ клей кардам. баъд дар ин навор ман часпондани остина шумода нишон дода наметавонам, барое ки гуфти рӯзҳо по техническим причинам шуд. инҷа ман наверама илтимос кардам ки сёмка кунад, вай наҷиқидааст. ман нигоҳ накардам. баъде ки тафтиш кардем, умуман сёмка кардагӣ набудааст. баъде ки пешаки мо тайёр шуд, пешака ба пуштак мечаспонем. китфоя аввал мечаспонем. якбора аптачкая мемонам, булавка қатӣ маҳкам мекунам ва китифа қатӣ гардан якҷоя медузем, як дарз қатӣ. ҳами дарзи китифа қатӣ, дарзи гардан ҳама вақт кӯшиш кунем ки ду бор мошина қатӣ равем биёен. бисёр мустаҳкам меша, хуб меша. баъде ки мошина қатӣ духтем, рассечка мемонем ва мегардонем ба рӯи росташ. баъде ки гардондем, булавка қатӣ маҳкам мекунем дар зора. китфа ҳатман зигзаг ё аверлок мекунем. гардана булавка қатӣ маҳкам мекунам, барое ки аптачкаи поён аз тарафи берун набарояд. камакак материали асосия тарафи боло тов метиҳем ва булавка мекунем. баъде ки булавка қатӣ маҳкам кардам, шумо метавонед дарзи дастӣ дузен. баъде ки духтем, аптачкаи пуштам паутинка қатӣ маҳкам мекунем. ба пуштак мечаспонем паутинка қатӣ. аввал як бор утюг мекунем ки ҳамун ҷои булавка кардагимон хушрӯ хов равад. баъд аз он паутинка қатӣ маҳкам мекунам. медонам бонувони азиз, дар комментариҳо бисёриҳо менависанд ки чӣ хел медузен, тяп-ляп медузен ё ки безеб медузен, нағз намефаҳмонен. мумкин ки бисёри аз шумо гӯяд ки чӣ хели духтанай. мақсади ман ҳаминай бонуво, барое ки шумо нагем ки ман аверлок надорум, ман мошинаи калон надорум, ман зигзаг надорум, ман курта намедузум. ман ҳамин шуморо оддӣ карда нишон додаистам ки бе аверлокам мешава, мошинаи дастӣ қатиам мешава.
ҳамин асос ки шумо хоҳиш дошта бошед. ман ҳамин куртаи манда нигоҳ кунед, ман ҳамина ҳамаша зигзаг қати духтам. баъде ки утюг кардем аз тарафи пеш як бор мебинем ҳама ҷош соз бошад, ягон ҷо складка набошад. баъд аз ин мегузарем ба қисми вытычка монӣ, мегардонем ба тарафи чап. аз боло ба поён шумо аз ҳамин китиф то сари синаи худатона чен мекунед, чанд сантиметре бошад. мемонед дарозии вытычка 15 сантиметр, кушодиш 3 сантиметр. ҳамин рахое ки дар ҳамин тараф гузаронден метонен ки ина гузаронен тарафи қафо, ё ки қафоштам аз сар вытычка кашед. баъде ки вытычкаро кашиден, гузарондем ба тарафи дуюмаш, аз тарафи рост нигиноҳоша канда гирифтан дар кор. баъде ки нигиноҳо кандем гирифтем, метонен дастӣ дузен. ман булавка қати маҳкам кардам ва мошина қати рафтам духтам. бо бисёриҳо мегӯянд ки чӣ хеле намуди вытычка монияй, мисол ози вытычкаҳо дигар хел шидагиай. медонен чи куртое ки ман медузум, ман фарзандом дар маҳқулай, одамои медидагӣ дар маҳқулай. ман дар ҳамин хел маҳқулай. ман намехоҳам ки дар пеши куртам дарзи зиёдӣ боша. понбар қимат мехарӣ, бо пеши куртада вытычка мекунӣ, қафои куртада вытычка мекунӣ, ҳамаш пури дарз. ин хел охирда нигоҳ кунед, вытычкаш камай. бари материала чихе ки диден, ман ама чен кардам 4 сантиметрида медузам. 4 сантиметри. баъде ки барои куртая духтам, як бор дар танаи ҳамун одам мепӯшонен, мебинен. агар ҳамаш хушрӯ боша, соз боша, мегзарем ба қисми меркагирӣ. ҳар кас меркаи худаша дорад. таги каша чен мекунем, чанд аст мегирем, пеши курта, кушодии пеши куртая чен мекунем, китфоя чен мекунем ва мегузарем баъд ба қисми часпондани остин, ки ман ба шумо гуфтам ки ин қисмша ман шуморо дар ҳамин навор, дар ҳамин видео нишон дода наметонам. дар видеои пештарам тарзи остин часпония нишон додагем. агар то охирша тамошо кардагӣ бошен, фикртона нависен ва ба ман нависен ки тарзи духти изоршам шумода монум ё не. ба диққататон ташаккур. то видеоҳои оянда.